даромадан ба таможни союз. Мақсад давлатҳои осиёи миёна, яъне ба ҳама муҳлат додагӣ ҳастанд 2 моҳ, ки салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Чхеле ки аз номи видео дидем. Бо диққат гӯш кунед. Салому алайкум дӯстон. Ман медонам ки дар бораи пакет брокер шумо ҳаматон маълумот доред ва марам гуфтанем ки дар амиҷа хела ҳозир муваффақ шидагиам. Стратегияи корие ки ман дар амиҷа кор мекунам Vortex номонад ва ман мехоҳам ки ҳамин чиза барои шуморам нишон битам, як опытон шавад. Ҳозир ман барои шумо нишон метиҳам. Ин амиҷа медонем пакет брокер ва регистратсия мекунем. Дар инҷа промокоди мара обязательно шумо бояд бизанед ва ҳатман 100% бонус мегирем баъди промокод задан. Се нуқтае ки дидесен ҳамира меҷихем ва поён мекунему ҳатман Vortex-а интихоб мекунем. Бародаро, Vortex чхеле ки гуфтесем ин амияе. Биёед ҳозир ман як сделка мекунам ва шумо тамошо кунед ки чӣ гап мешавад. Ҳозир ман $50 дар боло рафтани аксияи Apple мемонам. Чхеле ки медонен Apple и iPhone. чхеле ки мо $50 мондем, ина дидед зиёд шуда. Агар кадометон ки хоҳен Vortex-а удалит кунен, ин амиҷара меҷиқен қитишара удалит мешавад. ман ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам ки пеш ай ҳамин кора сар карданатон камтарак боомӯзен ба кора сар кунед. чхеле ки диден ганда осон аст. Як бор боомӯз. Ва аз ҳама чизи асосӣ промокоди мара истифода барен ва аз якум депозитон 100% бонус бигирен. Пешниҳод шудани даромадан ба таможни союз аз ҷониби Думаи давлатии Федератсияи Русия барои давлатҳои Осиёи миёна. яъне ки дар ин бора Думаи давлатии Федератсияи Русия пешниҳод шуданаша информатсия нашр карда пешкаши мардум гардонид. давлатҳои Осиёи миёна гуфта махсус мисол ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам низ дохил мешавад ва мо ба ҳамин хотир хостем ки ин маълумотро барои шумо бирасонем. яъне танҳо дар инҷа омадагӣ нестае ки ҷумҳурии Тоҷикистон ба таможни союз ворид мешавад ё ки шаҳрнома мешавад ё ки қарор биромад дигар чизо. хеле чизо гуфта шудагӣ нест, лекин Думаи давлатии Федератсияи Русия пешниҳод аз ҷониби худ кард ки мақсад давлатҳои Осиёи миёна ба таможни союз ворид шиданашон. яъне давлатҳои Осиёи миёна кишӣ дар инҷа ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ворид мешавад. ин бад информатсияи нави имрӯзаи мо. камтар комментарияҳотонро мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. касе ки мехоҳад границаи Қазоқистон пересикат кунад, номерошон мебурояд занг занен. ин одамо границаи Қазоқистон бо нархи арзон мебаранд. Амонулло нависонда. Салом акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шидагӣ ҳаст ё ин ки не? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шидагӣ нест. бардори азиз, моҳи октябр сар мешавад. Саид Аҳмадзода нависонда. Салом акаи Сорбон. ҳамин ма граница рафтам омадем. регистратсия карда нашид. бовре мешавад. аввал ту проблемаи ира бифаҳм ки барои чӣ регистратсия карда нашид. ира аниқ кунед. баъд мисол ҳоҷат ба рафтану нарафтанатон гуфтанаш аниқ карда мешавад. Мурод нависонда. Салом акаи Сорбон. ҳозир мегуфтем ки дар Россия симкартаҳоро хомӯш кардестанд. ҳамин чӣ сабаб бошад? дар Федератсияи Русия хомӯш кардани симкортҳои мобилӣ аз сабаби аз нав ба қайд нагирифтан аст. яъне ба ҳама муҳлат додагӣ ҳастанд 2 моҳ, ки шаҳрвандои хориҷӣ тамоми симкортҳои мобилишона аз сари нав ба қайд бигиранд, вагарна симкартаҳошон хомӯш карда мешавад. як нафари дигар нависонда. Салом акаи Сорбон. 19 апрел 1998 аз хизмати ҳарбӣ озод шудам. пешакӣ раҳмат. агар ки шумо 27 сола шида бошен, бале, аллакай аз даъват ба хизмат озод шудагиен. як нафари дигар нависондае ки бефоида информатсия қатӣ. бефоида боша хай тамошо накун. мумкин баъзе нафаро ягон чизи даркорӣ аз ҳамин савол-ҷавоб ба худшона мегиранд. тамошо накунед, каси дамаъқул нест. як нафар нависонда. Салом акаи Сорбон. ман границаи Қазоқистон бигзарам. метавонам ки биём баъди 2 моҳ патент кунам, баъд кора сар бикунам. яъне ки шумо граница перескат кардаем ба шумо муҳлати 2 моҳаву 3 моҳа наметиҳанд ки баъди 2 моҳ 3 моҳ патент кунед. ҳамин мигратсиони картаи работа қатӣ ки даромаден, шумо аз рӯзи даромадагитон дарҳол аз пайи туғрӣ кардани патент омӯзен
дар муддати ҳамин 10 рӯз 20 рӯз мисол амро дастрас мекунед. аллакай ҳамин 1 моҳ аз баъди ворид шидан то он ки гузашт бепатент бошед, вақте меқапанд рейд дигар чизота метавонанд ки проблематон кунанд. мумкин нест. зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.